Салом алайкум, дӯстони азиз. Ман имрӯз ба шумо аз Инстаграм прямой эфир, история ёки ягон видеоро скачать карда нишон медиҳам. Видеоро бо диққат тамошо кунед, ба дӯстонатон поделиться кунед. Хайр, рафтем. Барои мо дар кор мешавад ҳамин программе дар рӯи экран буда, номаш дар рӯи экранатон. Баъди установка кардан программаро ба программа дохил мешавем. Ман уже регистрация кардагим. Барои баъде ки регистрация кардед, ман ҳамин хел мебарояд. Масалан, агар история скачать кардан хоҳед, сторис, сурат бошад, сурат, агар прямой эфир бошад, прямой эфир. Масалан, ман прямой эфир скачать карданро нишон медиҳам. Масалан, ба ягон прямой эфир медорем. Худаш ки барои программ, барои прямой эфир ки пахш кардем, худаш автоматически скачать мешавад. Баъд аз чанд лаҳза скачать мешавад. Хайр, ҳамин хел. Агар видео маъқул шуд бошад, ба дӯстонатон поделиться кунед, дар видео лайк монед, дар канал подписаться кунед. Хайр, то видеои оянда, хайр.